чӣ гуна асрорҳоро ширкатҳои ҳавопаймоӣ аз мо пинҳон мекунанд, чӣ гуна сирру асрорҳое аз муштариёне ки боварашон мекунад нокушода медоранд. имрӯз мо барои шумо як қисми дигари лаҳзаҳое ки дар камера сабт шудааст аз ҷаҳони ҳавопаймоҳо омода кардем ки соҳибони ширкатҳои авиатсионӣ удалид карданашонро беҳтар медонистанд. пилотҳои бетаҷриба, мусофирони хашмгин, сухторҳои тасодуфӣ, ҳавопаймоҳои шикаста, боркунакҳои хашмгин, тӯфонҳо ва ғайраҳо. салом дӯстон, обуна кардан ва лайк монданро фаромӯш накунед ва аз тамошо лаззат баред. рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди нека. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. баъзан вақт чунин мешавад ки ҳамчун таҷриба як самолётро қурбон мекунанд. ин дафъа боинги 747 бахташ омад накард. онҳо санҷиданд ки таркиши бомба ба самолёт дар қисмати пассажирии он чӣ зарар расонида метавонад. инро мешавад гуфт ки қурбонӣ ба номи илм. хулоса дар охир фаҳмиданд ки бомб метавонад самолётро ба ду қисм тақсим кунад. агар ба назари шумо чунин менамояд ки ҳавопаймоҳо бехатар ҳастанд, пас бубинед ки чӣ гуна як тӯфон чархи як боинги чандтонагаро боло мебардорад. ин танҳо шамоли дараҷаи миёна аст. бисёри вақт ширкатҳои ҳавопаймоӣ барои сарфаи маблағ ба иваз кардани резинаҳои чарх беэътиноӣ зоҳир мекунанд. онҳо фикр мекунанд ки дар асл чизи асосии ҳавопаймо болҳояш аст, на чархҳо. чунин мантиқи хунук ба чунин оқибатҳои оташин оварда мерасонад. аз афта ширкатҳои ҳавопаймоии африкоӣ барои киро кардани як логистикӣ бо таҷриба сахтӣ кардаанд. вагарна фуруд омадани ҳамзамон ду ҳавопаймо ва ғайр аз ин ҳар ду дар як хатти парвозӣ чӣ гуна шаҳр додан мумкин аст. ҳавопаймоҳои замонавӣ бо миқдори кофӣ ба механизмҳои иловагӣ муҷаҳҳазонида шудаанд ки ба шумо имкон медиҳад ки лайнерро ҳатто ҳангоми вайроншавии ҷиддӣ ба замин фуруд оваред. аммо тасаввур кунед ки мусофирон ҳангоми дидани ин вайроншавӣ чӣ тарсу ваҳшатро эҳсос кардаанд. комментарияда нависем. ваҳми мусофире ки инро навробардорӣ кардааст фаҳмида мешавад, барое ки на ҳама рӯз дар баландӣ беш аз 10,000 метр шумо мебинед ки муҳаррики ҳавопаймо чӣ гуна сӯхта истодааст ки шумо худатон дар он ҳастед. мутаассифона ҳеҷ як ширкати ҳавопаймоӣ кафолати парвози бехатарро намедиҳад. охир ҳеҷ кас пешгӯӣ намекунад ки кай дар ноқилҳо бар худ сар мезанад ва оё умуман ин ба амал меояд ё ин ки не. на ҳама рӯз шумо оташпартои маҳкамкунакҳои самолётро мебинед. пас аз чунин як намоиш ҳавопаймо барои ҳалли мушкилӣ бояд фавран ба наздиктарин аэропорт фуруд ояд. ва боз сухтор маълум мешавад ки ин вайроншавӣ дар таърихи ҳавопаймоҳо чандон кам нест, вале ҳангоми фуруд омадани самолёт касе шуморо аз ҳар гуна сухтор пешакӣ огоҳ карда наметавонад. таваққуфкунии номуваффақ на танҳо бо ронандагони бетаҷриба рӯй медиҳад, балки бо халабонҳои бемасъулият низ мешавад. албатта оқибаташ дар ҳоли дуюм хеле гаронтар аст. боркунаке ки дар фурудгоҳи байналмилалии чин кор мекард аз кори худ чунон норозӣ ба назар мерасад ки бо ҳар роҳ тасмим гирифт ки аз кор озод шавад. боз як тасдиқи он ки фурудгоҳҳо бехатар нестанд. танҳо бубинед ки чӣ тавр шамоли сахт боми металлиро мисли варақи коғази борик даронда меканад.
агар ҳангоми расидан хабар диҳанд ки ҷомадони шумо гум шудааст, эҳтимол аст ки аз беэҳтиётӣ боркунак ин гуна шавад. чӣ тавре ки мебинед, ин ҷо бори яке аз мусофирон зери чархи ҳавопаймо монд. ин ҷомадон ба соҳиби он ҳатман баргардонида намешавад. бале, инро як камераи амнияти воқеаи фурудгоҳ сабт кардааст. хуб дида мешавад ки ин ҷо кормандони воқеаи ширкати ҳавопаймоӣ ки ин қадар дағалона ба бағош ҷомадонҳоро мепартоянд, ноутбуки нави касе ҳатман мешканад ва оинаи касе шикаста ба соҳибаш мерасад. аз хадамоти амниятии фурудгоҳ даъват карда мешавад ки ҳатто дар ҷойҳои ғайриоддӣ чизҳои мамнӯъро пайдо кунанд ва ин дафъа амният тапончаро дар байни DVD плеер пинҳоншуда пайдо карданд ки бо фалга печонида шуда буд. агар ин ҷинояткор дастгир карда намешуд, аз ҷониби кормандони ҳушёр ӯ чӣ қадар сару садоро дар дохили ҳавопаймо баланд мекард.